дуруд мегӯем ба бинандаи азизу ҳамешагии телевизиони Боҳористон, хусусан барои он нафароне ки омӯзиши илмҳои дақиқро дӯст медоранд. Албатта ин барномаи интеллект аст ки шумо онро тариқи телевизиони Боҳористон тамошо карда истодаед ва мо таҳиягарони барнома бо сафари корӣ омадаем ба шаҳри Бостонии Кӯлоб ва айни замон қарор дорем дар литсеи давлатии рақами 2 шаҳри Кӯлоб ва албатта ният дорем ки сабқатро миёни хонандагони фаъоли анамин муассиса ба роҳ монда бошем. Агар идомаи барнома барои шумо низ ҷолибият дорад, пас мо шуморо бо худ мегирем. Меравем. салому алейкум, номи шумо? алейкум ассалом, номи ман Абдулло мебошад. Абдулло, шумо дар синфи чандум таҳсил мекунед? дар синфи 11 таҳсил мекунам. яъне шумо имсол хатмкунанда ҳастед, ҳамин? бале бале. хуб, чӣ ният мақсад доред? яъне худро дар оянда дар кадом донишгоҳ дидан мехоҳед? мехоҳам ки юрист шавам. яъне шумо дар оянда ҳуқуқшинос шудан мехоҳед, ҳамин? Абдулло, мегуфтед ки ба фанҳои дақиқ шавқ доред? бале бале, шавқи зиёд дорам. хуб, агар шумо модда бошед, мо саволҳои барномаи интеллектро ба шумо пешниҳод намоем. бале, ман тайёр ҳастам. саволи аввал: ҳангоми мубодилаи энергетикӣ чӣ рӯй медиҳад? ин савол дорои 3 вариант аст ва шумо аз ин вариантҳои пешниҳодшуда ҷавоби дурустро меёбед. Варианти аввал синтези кислотаҳои нуклеинат, варианти дигар синтези сафедаҳо ва варианти охирон бошад таҷзияи ангиштобҳо ва чархҳо. таҷзияи ангиштобҳо ва чархҳо мебошад. шояд ин синтези сафедаҳо бошад? ман ҷавобе ки додам ба худ бовар дорам. хуб, мегузарем ба саволи дигар. истилои биосфераро кадом олим пешниҳод кардааст? соли 1785 олими англия Эдвард Зиус мебошад. хуб, мегузарем ба саволи дигар. ҳуҷайраҳои беранги хун кадомҳоянд? ин савол низ дорои 3 вариант аст. варианти аввал эритроситҳо, варианти дигар лейкоситҳо ва варианти охирон бошад тромбоситҳо. тромбоситҳо. ба ҷои худ бовар доред? бале. хуб, мегузарем ба саволи дигар. мубодилаи газ дар барги растаниҳо дар куҷо мегузарад? ба воситаи масома. хуб, мегузарем ба саволи дигар. қувваи ҷозибаи ду ҷисм аз чӣ вобаста аст? ҷисм. ба ин савол ҷавоб надорам. хуб, боке нест, моро дар пеш саволҳои дигар интизоранд. протон ядрои кадом элемент аст? варианти аввал литий, варианти дуюм гелий ва варианти охирон бошад гидроген. гидроген мебошад. шояд ин литий бошад? ба саволи худам бовар дорам ки гидроген аст. хуб, агар боварӣ дошта бошед, мегузарем ба саволи навбатӣ. варзишгари массаш 40 килограмм бо суръати 3 метр дар як сония медавад. импулси варзишгар дар ин маврид чӣ қадар аст? 120 импулс мебошад. хуб, яъне ҷавоби шумо 120, шояд 240 бошад? не, ба ҷавоби худам бовар дорам. хуб, мегузарем ба саволи дигар. бо кадоме аз ин моддаҳо маҳлули карбонати натрий ба реаксия дохил мешавад? варианти аввал хлориди калсий, варианти дуюм нитрати натрий ва варианти охирон бошад фосфати аммоний. ба ин савол ҷавоб надорам. хуб, боке нест, мо саволи дигарро ба шумо пешниҳод мекунем. чӣ тавр аз маҳлул хлориди натрийро ҷудо намудан мумкин аст? хлориди натрий худаш маҳлул мебошад ки дар об ҳал мешавад ва ҳангоми ҳал шудан бухшавӣ буғ мешавад ва ин ҳалшаванда мебошад. яъне ҳангоми бухор шудан онҳо ҷудо мешаванд, бале бале, ҳангоми шумо бори ҳам ҳолати бухоршавиро дидаед? бале, ҳангоми ҷӯшидани об. хуб, саволи охирон. дар вақти кам будани равшанӣ гавҳараки чашм кадом шаклро мегирад? ҳангоме ки равшанӣ камтар аст, гавҳараки чашм васеъ мешавад ва ҳангоме ки равшанӣ аз ҳад зиёд мешавад, гавҳараки чашм танг мешавад. хуб, ташаккури зиёд Абдулло, мо 10 савол ба шумо пешниҳод намуда ҷавобҳои шуморо қабул намудем ва аз 1 то 10 ба ҷавобҳои худ чанд хол баргузор мекунед? ба 8 хол? бале. хуб, ба хотири оне ки бифаҳмед то кадом андоза ҷавобҳоятон дуруст буданд, то анҷоми барномаи мо албатта мунтазир шавед. барои шумо баро мехоҳем. раҳмат. бинандагони азиз, айни замон дар назди мо боз як иштирокчии дигар қарор доранд. бояд чун ҳар вақта сараввал шинос мешавем ва пас он савол-ҷавобро оғоз менамоем. салому алейкум, номи шумо? салом, номи ман Амирова Зуҳро, ман хонандаи синфи 10 дар литсеи давлатии рақами 2 мебошам. хуб, Зуҳро, мегуфтед ки дар муассиса бештар ба кадом фанҳо шавқ? ба фанҳои физика ва химия. яъне омӯзиши илмҳои дақиқро дӯст медоред, ҳамин тавр? шумо бори ҳам барномаи интеллектро тамошо кардаед? бале.
фикр мекунам бо шартҳои ин барнома шинос ҳастед. бале, шинос аст. агар розӣ бошед мо суолу-ҷавобро дар барномаи интеллект бо шумо оғоз намоем. хуб, саволи аввал. ҳангоми мубодилаи энергетикӣ чӣ рӯй медиҳад? зеро ин савол дорои се вариант аст ва аз ин вариантҳои пешниҳодшуда шумо ҷавоби дурустро интихоб мекунед. Варианти аввал синтези кислотаҳои нуклеинат, варианти дигар синтези сафедаҳо ва варианти охирон бошад таҷзияи ангиштобҳо ва чарбҳо. ба фикри ман ин варианти с мебошад, яъне ки таҷзияи ангиштобҳо ва чарбҳо. барои чӣ синтези кислотаҳои нуклеинат не? барои он ки ҳангоми мубодила ана танҳо ангиштобҳо ва чарбҳо синтез карда мешаванд. хуб, мегузарем ба саволи дигар. истилои биосфераро кадом олим пешниҳод кардааст? истилои биосфераро соли 1785 олими англис Эдвард Зюс пешниҳод кардааст. шояд исак ньютон бошад? Не, Эдвард Зюс. хуб, мегузарем ба саволи дигар. ҳуҷайраҳои беранги хун кадомҳоянд? варианти аввал эритроситҳо, варианти дуюм лейкоситҳо ва варианти охирон бошад тромбоситҳо. ҳуҷайраи беранги хун ин лейкоситҳо мебошанд. шояд тромбоситҳо бошанд? Не, ман ба ҷои худам бовар дорам. хуб, мегузарем ба саволи дигар. мубодилаи газ дар барги растаниҳо дар куҷо мегузарад? ба ин савол ҷавоб надорам. хуб, окей, зуро дар пеш моро саволҳои дигар интизоранд. саволи панҷум. қувваи ҷозибаи ду ҷисм аз чӣ вобаста аст? қувваи ҷозибаи ду ҷисм аз массаи онҳо ва масофаи байни онҳо вобастагӣ дорад. яъне аз массаи ҷисмҳо ва масофаи байни онҳо. мегузарем ба саволи шашум. протон ядрои кадом элемент аст? литий, варианти дуюм гелий ва варианти охирон бошад гидроген. ин варианти с мебошад, яъне гидроген. шояд гелий бошад? Не. саволи дигар аз фани физика аст. варзишгари массааш 40 килограмм бо суръати 3 метр дар 1 сония медавад. импулси варзишгар дар ин маврид чӣ қадар аст? импулси варзишгар дар ин маврид ба 120 баробар аст. шояд 240 бошад? не, мо инҷо аз рӯи формулаи п баробари mv истифода бурда ҷавоб 120 мебошад. хуб, шумо чилиро бо 3 зарб задед? бо массаро бо суръат. хуб, мегузарем ба саволи ҳаштум. бо кадоме аз ин моддаҳо маҳлули карбонати натрий ба реаксия дохил мешавад? хлориди калсий, варианти дуюм нитрати натрий, варианти сеюм бошад фосфати аммоний. ба ин савол ҷавоб надорам. хуб, мегузарем ба саволи дигар. чӣ тавр аз маҳлул хлориди натрийро ҷудо намуда мумкин аст? аз маҳлул аз сабабе ки ин намаки ҳалшаванда мебошад, тавассути бухоршавӣ аз маҳлули ёбиёнро ҷудо кардан мумкин аст. яъне тавассути бухор шудан, бале. шумо ҳолати бухоршавиро дидед ягон бор? бале. хуб, мегузарем ба саволи охирон. дар вақти кам будани равшанӣ гавҳараки чашм кадом шаклро мегирад? дар вақти кам будани равшанӣ гавҳараки чашм васеъ мешавад, яъне шакли калонро мегирад. дар вақти зиёд буданаш чӣ? хурд мешавад. хуб, ташаккури зиёд Зуҳро. мо ҳама ҷавобҳои шуморо албатта қабул намудем. то анҷоми барномаи мо ҳамроҳ бо рақибонатон албатта интизор мешавед ва хоҳед фаҳмед ки то кадом андоза ҷавобҳоятон дуруст буданд. барои шумо бошад барор мехоҳем. ташаккур. бинандагони азиз, ба хотири эълон гардидани 20 солаи омӯзиш ва рушди илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ, барномаи интеллект таҳия ва пешниҳоди ҳар як бинанда мегардад ва мақсади асосии пешниҳоди ин барнома ин боз ҳам шавқу завқи хонандагонро доир ба омӯзиши илмҳои дақиқ зиёд кардан аст. ва албатта айни замон дар назди мо боз як иштирокчии дигар қарор доранд. биёед сараввал шинос мешавем ва пас он саволу-ҷавобро оғоз мекунем. салому алайкум, номи шумо? ман Ҳасанова Ойша дар лицеи давлатии рақами 2 таҳсил мекунам. хуб, Ойша, шумо синфи чанд ҳастед? синфи 10. метавонед гӯед ки дар муассиса бисёртар ба кадом фанҳо шавқ доред? ман ба фани химия ва физика бисёртар шавқ дорам. хуб, Ойша, медонед чи агар шумо ин фанҳоро дӯст доред ва ҳамеша пайи омӯзиши он қарор гиред, фикр мекунам ҷавоб гардондан ба саволҳои мо дар барномаи интеллект барои шумо душворӣ пеш намеорад. агар шумо омода бошед, мо саволҳоро ба шумо пешниҳод намоем. саволи аввал. ҳангоми мубодилаи энергетикӣ чӣ рӯй медиҳад? варианти аввал синтези кислотаҳои нуклеинат, варианти дуюм синтези сафедаҳо, варианти охирон бошад таҷзияи ангиштобҳо ва чарбҳо. ман варианти с-ро интихоб мекунам. ин синтези ангиштобҳо ва чарбҳо мебошад. хуб, ҷавоби шумо қабул шуд. саволи дигар. истилои биосфераро кадом олим пешниҳод соли кардааст? 1785 истилои биосфераро Эдвард Зюс пешниҳод намудааст. хуб, шояд ин Эйнштейн бошад? не, Эдвард Зюс. хуб, мегузарем ба саволи дигар. ҳуҷайраҳои беранги хун кадомҳоянд? эритроситҳо, варианти дуюм лейкоситҳо, варианти охирон бошад тромбоситҳо. лейкоситҳо. шояд тромбоситҳо бошанд? не, ман лейкоситҳоро интихоб. хуб, мегузарем ба саволи дигар. мубодилаи газ дар барги растаниҳо дар куҷо ба мегузарад? воситаи масомаҳо. ҷавоби шумо қабул шуд. саволи дигар. қувваи ҷозибаи ду ҷисм аз чӣ вобаста аст? аз массаи ҷисмҳо ва масофаи байни онҳо мебошад.
خوب می‌گذاریم به سوال ششم. پروتون یادروی کدام المنت است؟ وریانت اول لیتی، وریانت دوم گلی، وریانت آخرم شد گیدروژن. بله هیدروژن رو من انتخاب میکنم. شاید جواب درست گلی باشد. نه هیدروژن. با جای خود باور دارید. بله. خوب فکر کردید. بله. خوب سوال دیگر. ورزشکاری ماسش 40 کیلوگرم با سرعت 3 متر در یک ثانیه می‌دود. ایمپولس ورزشکار در این مورد چقدر؟ ایمپولس ورزشکار 120 میباشد. من این را از فرمول P برابر mv میگویم. در اینجا ام چی است و چی است؟ در اینجا ام ماسه میباشد. ایمپولس باشد ایمپولس. و ایمپولس. خوب. می‌گذاریم به سوال دیگر. با کدام از این ماده ها محلول کربنات ناتری بر عکس داخل می شود؟ وریانت اول کلورید کلسیم، وریانت دوم نیترات ناتری، وریانت آخرم باشد فسفات امونی. کلورید کلسیم. من فکر می‌کنم این فسفات امونی است. نه کلورید کلسیم. سوال دیگر. چی طور از محلول کلورید ناتری را جدا نمودن ممکن است؟ این نمک کلورید ناتری یعنی نمک حل شونده میباشد. با واسطه بخارشوی و از محلول جدا کردن ممکن است. فقط با یک روی بخارشوی و محلول. خوب می‌گذاریم به سوال آخرم. در وقت کم بودن روشنی گوهرک چشم کدام شکل را می‌گیرد؟ اگر روشنی کم باشد گوهرک چشم وسیع می‌شود. اگر روشنی که بسیارتر باشد گوهرک چشم تنگ می‌شود. خوب تشکر زیاد آیشه. ما جواب‌های شما را قبول نمودیم. تا انجام برنامه ما همراه با رقیبانتان انتظار شوید و خواهید فهمید که تا کدام اندازه جواب‌هایتان درست بودند. برای شما قرار می‌خواهیم. بینندگان عزیز، البته این ادامه برنامه اینتلکت است که شما طریق تلویزیون بهارستان تماشا کرده ایستادید و ما در برنامه کوشش میکنیم که جالب ترین سوال ها رو به اشتراکچیان پیشنهاد نموده باشیم و شما نیز میتوانید که همراه با اشتراکچیان ما به سوال ها پاسخ جویید. این نیز میتواند سویه دانش شما را مستحکم گرداند و این زمان باز در نزد ما یک اشتراکچی دیگر حضور دارند. بیاید سر اول شناس میشویم و پس آن سبقت را آغاز میکنیم. سلام علیکم. نام شما؟ سلام، من امیرآقا فاطمه، خواننده صنف در لیسه روابطی رقم 2 تحصیل می‌کنم. خوب فاطمه گفته میتوانید که بیشتر به کدام فن‌ها شوق دارید؟ من بسیارتر به فن‌های دقیق شوق. خوب فاطمه، اگر شما فن‌های دقیق را دوست دارید پس فکر میکنم که جواب گرداندن به سوال‌های ما در برنامه اینتلکت به شما دشواری پیش نمی‌آورد. اگر شما راضی باشید ما سوال‌ها رو به شما پیشنهاد نماییم. خوب سوال اول. هنگام مبادله انرژتیک چی روی می‌دهد؟ فاطمه این سوال دارای سه واریانت است و شما از بین این واریانت‌ها جواب درست را انتخاب کنید. واریانت اول سینتز کیسلات‌های نوکلئینات، واریانت دوم سینتز سفیده‌ها، واریانت آخرم باشد تجزیه انگشتاب‌ها و چرب‌ها. تجزیه با فکر من تجزیه انگشتاب‌ها و چرب‌ها می‌باشد. برای چی سینتز سفیده‌ها نه؟ برای آنکه تجزیه در بین سفیده‌ها و چرب‌ها می‌باشد. خوب می‌گذاریم به سوال دیگر. اصطلاح بیوسفر را کدام عالم پیشنهاد کرده است؟ با فکر من اصطلاح بیوسفر را سال 1785 ادوارد ازیوس پیشنهاد کرده است. خوب سوال دیگر. حجره‌های برنگ خون کدام هایند؟ اریتروسیت‌ها، لیوکوسیت‌ها یا ترومبوسیت‌ها؟ حجره‌های برنگ خون این لیوکوسیت‌ها می‌باشند. شاید اریتروسیت‌ها باشند؟ نه. خوب می‌گذاریم به سوال دیگر. مبادله گاز در برگ رستنی در کجا می‌گذرد؟ من پیسا چند می‌گذاریم به سوال دیگر. قوه جاذبه دو جسم از چی وابسته است؟ قوه جاذبه دو جسم از مس جسم‌ها و مسافت بین آنها وابسته است. می‌گذاریم به سوال دیگر. پروتون یادروی کدام المنت است؟ لیتی، واریانت دوم گلی، واریانت آخرم شاید گیدروژن. با فکر من این گیدروژن میباشد. شاید لیتی باشد. من سوال از جواب خود باور دارم. خوب. سوال از فنی فیزیکا. ورزشکاری ماسش 40 کیلوگرم با سرعت 3 متر در یک ثانیه می‌دود. ایمپولس ورزشکار در این مورد چقدر است؟ به این سوال جواب ندارم. با کدام از این ماده ها محلول کربنات ناتری بر ریاکسیون داخل می شود؟ کلورید کلسیم، واریانت دوم نیترات ناتری، واریانت آخرم باشد فسفات امونی. جواب ندارم. خوب، با کی نیست فاطمه، ما سوال‌های دیگر در پیش داریم. چی طور از محلول کلورید ناتری را جدا نمودن ممکن است؟ با فکر من کلورید ناتری این نمک حل شونده است و توسط بخارشوی. یعنی هنگامی که بخار می شود جدا می شود، همینطور؟ بله. خوب. می‌گذاریم به سوال دیگر. در وقت کم بودن روشنی گوهرک چشم کدام شکل را می‌گیرد؟ در وقت کم بودن روشنی گوهرک چشم وسیع می‌شود یعنی کلان می‌شود. در وقت بسیار بودنش خرد می‌شود. خوب تشکر زیاد فاطمه، ما جواب‌های شما را قبول نمودیم. از 1 تا 10 به جواب‌هایتان چند خال واگذاری می‌کنید؟ 8. 8. یعنی شما فکر می‌کنید به 8 سوال جواب درست کردید، همینطور؟ خوب، برای اونایی که باورتون خوبتر یعنی و مستحکم‌تر گردد تا انجام برنامه ما همراه با دیگر رقیبانتون انتظار می‌شوید. برای شما قرار می‌خواهیم.
салом алейкум, номи шумо? салом, номи ман Бинёмин Рӯзиманд. бинёмин шумо хонандаи синфи чандум ҳастед? хонандаи синфи 10. бинёмин гуфта метавонед ки дар муоссиса бештар ба кадом фанҳо шавқ доред? ман зиёдтар ба фанҳои дақиқ шавқ дорам. чун мо бо хонандаҳо ҳам суҳбат мешавем, аз фанҳои дӯстдоштаи онҳо мепурсем, онҳо ба хотири як мақсад, яъне дар оянда кадом касберо ки интихоб мекунанд, ба ана ҳамон касбашон нигоҳ карда фанҳоро хубтар мехонанд. шумо дар оянда кадом касбро интихоб кардани ҳастед, ки илмҳои дақиқро хуб мехонед? ман ба забономӯзӣ зиёдтар шавқ дорам. дар баробари забономӯзӣ инчунин шумо илмҳои дақиқро хуб мехонед, амитав? бале бале хуб, шумо бораи ҳам бинёмин барномаи интеллектро тамошо кардаед? бале. хуб, агар тамошо карда бошед, баъд шумо бо барномаи мо шинос ҳастед. агар шумо омода бошед, мо саволи аввалро ба шумо пешниҳод кунем. бале ман омода. ҳангоми мубодилаи энергетикӣ чӣ рӯй медиҳад? ин савол дорои се вариант аст. варианти аввал синтези кислотаҳои нуклеинат, варианти дуюм синтези сафедаҳо, варианти охирон бошад таҷзияи ангиштобҳо ва чарбҳо. таҷзияи ангиштобҳо ва чарбҳо мебошад. хуб, мегузарем ба саволи дигар. истилои биосфераро кадом олим пешниҳод кардааст? соли 1785 олими англис Эдуард Зиус пешниҳод кардааст. шояд ин олим пифагор буд? не. мегузарем ба саволи дигар. ҳуҷайраҳои беранги хун кадомҳоянд? варианти аввал эритроцитҳо, варианти дуюм лейкоситҳо, варианти охирон бошад тромбоситҳо. аз ин вариантҳо шумо бояд ҷавоби дурустро интихоб кунед. варианти лейкоситҳо. яъне ин лейкоситҳо буданд? лейкоситҳо мебошад. шояд эритроцитҳо бошанд? не лейкоситҳо мебошад. хуб, мубодилаи газ дар барги растанӣ дар куҷо мегузарад? ман ин савол ҷавоб надонам. хуб, боке нест бинёмин. мегузарем ба саволҳои дигар. қувваи ҷозибаи ду ҷисм аз чӣ вобаста аст? ман ин савол ҷавоб надонам. хуб, дар пеш моро саволҳои дигар интизорам. протон ядрои кадом элемент аст? хуб, варианти аввал литий, варианти дуюм гелий, варианти охирон бошад гидроген. аз гидроген. аз литий не? не гидроген. шояд аз гелий бошад. гидроген. варзишгари массаш 40 килограмм бо суръати 3 метр дар 1 сония мевазад. импулси варзишгар дар ин маврид чӣ қадар аст? импулси варзишгар ба 120. шояд ба 240 ё 360 баробар бошад. ба 120 баробар аст. хуб, бо кадоме аз ин моддаҳо маҳлули карбонати натрий ба реаксия дохил мешавад? варианти аввал хлориди калсий, варианти дуюм нитрати натрий, варианти охирон бошад фосфати аммоний. варианти аввал аст хлориди калсий. ман фикр мекунам ин нитрати натрий аст. хлориди. хуб, чӣ тавр аз маҳлул хлориди натрийро ҷудо намудан мумкин аст? ба ин савол ҷавоб надорам. хуб, боке нест. мегузарем ба саволи охирон. дар вақти кам будани равшанӣ гавҳараки чашм кадом шаклро мегирад? дар ҳолати кам будани равшанӣ гавҳараки чашм васеъ мешавад ва дар ҳолати равшанӣ зиёд бошад гавҳараки чашм хурд мешавад. хуб, ба ҷои худ бовар доред? бале. хуб, ташаккури зиёд бинёмин. мо ҳама ҷавобҳои шуморо албатта қабул намудем аз саволҳо пешниҳод шуда ва то анҷоми барномаи мо мунтазир шавед ва ҳамроҳ бо рақибонатон албатта хоҳед фаҳмед ки то кадом андоза ҷавобҳоятон дуруст буданд. барои шумо барор мехоҳем. салом алейкум, номи шумо? салом, ман Садуллои Пайғамбар, ман дар синфи даҳуми дар литсеи давлатии рақами 2 таҳсил мекунам. хуб, Алиакбар, шумо ки хонандаи синфи даҳум ҳастед, барои мо гуфта метавонед ки яъне синфи даҳумиятон кадом фанҳоро зиёдтар мехонад? ман ба забони англисӣ, забони русӣ ва биология шавқ ва махаббати зиёд дорам. яъне дар баробари забономӯзӣ ба фанҳои дақиқ шавқ доред, амитавр? бале. хуб, агар шумо розӣ бошед, мо саволҳои барномаи интеллектро бароятон пешкаш кунем. пешкашам. хуб, ҳангоми мубодилаи энергетикӣ чӣ рӯй медиҳад? ин савол дорои се вариант аст. варианти аввал синтези кислотаҳои нуклеинат, варианти дуюм синтези сафедаҳо ва варианти охирон бошад таҷзияи ангиштобҳо ва чарбҳо. ҳангоми мубодилаи энергия таҷзияи ангиштобҳо ва чарбҳо таҷзия мешаванд. шояд синтези кислотаи нуклеинат бошад? не, ман аз ҷавоби худам боварӣ дорам. хуб, мегузарем ба саволи дигар. истилои биосфераро кадом олим пешниҳод кардааст? истилои биосфераро соли 1785 Эдуард Зиус олими англис пешниҳод кардааст. хуб, мегузарем ба саволи дигар. ин савол низ дорои се вариант аст. ҳуҷайраҳои беранги хун кадомҳоянд? эритроцитҳо, лейкоситҳо ва ё тромбоситҳо? лейкоцитҳо. шояд ин тромбоситҳо бошад? не. хуб, мегузарем ба саволи дигар. мубодилаи газ дар барги растанӣ дар куҷо мегузарад? асосан дар масомаи онҳо мегузарад. хуб, ба воситаи масомаҳо мегузарад? хуб, саволи дигар. қувваи ҷозибаи ду ҷисм аз чӣ вобаста аст? қувваи ҷозибаи байни ҷисмҳо асосан аз массаи ҷисмҳо ва масофае ки онҳо байни ҳамдига чӣ қадар дур ҷойгиранд аз он вобаста аст. яъне аз масофаи байни онҳо. хуб, мегузарем ба саволи дигар. протон ядрои кадом элемент аст?
варианти аввал литий, варианти дуюм гели, варианти охирум бошад гидроген. варианти сеюм гидроген. шояд ин литий бошад. Не, протон ин ядрои гидроген мебошад. хуб, мегзарем ба саволи дигар. савол аз фани физика. варзишгари массааш 40 килограмм бо суръати 3 метр дар 1 сония мевазад. импулси варзишгар дар ин маврид чӣ қадар аст? ба назари ман 120 импулс. Ба 120 чӣ гуна шумо барои он чи бояд ки мо массаро ба суръат зарб занем ва ҳамчун қоидаи импулс пе баробари m зарби v 120 мебарад. хуб, мегзарем ба саволи дигар. бо кадоме аз ин моддаҳо маҳлули карбонати натрий ба реаксия дохил мешавад? варианти аввал хлориди калтсий, варианти дуюм нитрати натрий ва варианти охирум бошад фосфати аммоний. ба ин савол посух надорам. хуб, боке нест. дар пеш моро саволҳои дигар интизоранд. чӣ тавр аз маҳлул хлориди натрийро ҷудо намудан мумкин аст? хлориди натрий ин як намаки ҳалшаванда аст. аз ҳамин сабаб бояд ки мо барои бухоркунӣ онро аз маҳлул ҷудо намоем. шумо ҳолати бухоршавиро дидаед? бале. хуб, дар кадом ҳолат? дар ҳолати ҷӯшиши об. хуб, яъне бухоршавӣ ҳосил мешавад. хуб, саволи охирум. дар вақти кам будани равшанӣ гавҳараки чашм кадом шаклро мегирад? ҳангоми кам будани равшанӣ гавҳар шакли калонро медиҳад ва агар равшанӣ зиёд бошад гавҳар шакли хурд мешавад. хуб, ташаккури зиёд Али Акбар. мо ҷавобҳои шуморо албатта қабул менамоем. то анҷоми барномаи мунтазир шавед ва фаҳмед ки то кадом андоза ҷавобҳои шумо дуруст буданд. барои шумо баро мехоҳем. бинандагони азиз, ҳамин тариқ сабқати миёни хонандагон ба итмом расид ва натиҷа бошад чунин нишон дод. рустамов Абдулло хонандаи синфи 11 буданд ва тавонистанд 7 ҷавоби дурусти саволҳоро пешниҳод созанд. зуҳро Амирова хонандаи синфи 10 аст ва ӯ тавонист 8 ҷавоби дурустро ба мо пешниҳод намояд. Оиша Ҳасанова иштирокчии навбатии мо буданд ва Оиша тавонистанд бо 10 ҷавоби дуруст худро муаррифӣ намоянд. Амирова Фотима хонандаи синфи 10 буданд ва кӯшиш намуданд ба 7 савол ҷавоби дуруст гардонанд. Бинёмини Рӯзимат хонандаи синфи 10 бо 7 ҷавоби дуруст худро муаррифӣ намуданд. Саъдуллоев Али Акбар хонандаи синфи 10 аз 10 савол ба 9 то 8 ҷавоби дурустро пешниҳод намуданд. бинандагони азиз, чуноне ки аз натиҷа бармеояд, омӯзиши илмҳои дақиқ дар ин муассиса дар ҳоли рушд қарор дорад ва албатта мо дар ояндаи наздик умед дорем ки хонандагони ҳамин муассиса бо омӯхтани яъне хуби илмҳои дақиқ метавонанд ки дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ дошта иштирок намоянд. ва дар ҳамин ҷо барномаи интеллект бошад ба поён мерасад ва бояд зикр намоем ки ин барномаро мо барои шумо пешниҳод намудаем аз литсеи давлатии рақами 2 шаҳри Кӯлоб ва албатта мо меравем пайи дарёфти саволҳои ҷолиб ва хонандагони болаёқат. бо барномаҳои телевизиони Боҳористон буданро фаромӯш насозед. хайр.